як хел мардако духтардор шавад хафа мешад ку ана ваё бароӣ кунетон. амин духтарам то сарашинам қатиман мешинад, хобаш биёд аминҷа ба хоб мерад, неки бедор мешад, ман нестам ку срази падара мековадда. ин хоҳараш ҳаст, дута духтарчам ҳаст. худованд ба ҳазор шукр, ино мара ҷаннатам, калити ҷанната ман ба гирон метиҳадам. худо хоҳад бо ҳамин хеле ман ба 10 тиядам ман розӣ ҳастам. одамое ки духтара нағз мебинад ва ё мефаҳмад ва ё медонад духтар чӣ зад. ҳамин қадар боэътибор, ҳамин қадар меҳрибон, ҳоли 5 сола 4 сола ҳоли калон шудан гирад ку 18 сол 19 сол ҳамин қадар хизмат мекунад. бо дига ҷой ба келун шуда биравадан бо падарам гуфта то мурданаша падарам мегуфтааста. барои ҳамон касе духтар дорад, шумоҳо ҷаннатӣ ҳастон. тоҷикистон ҷони дилам, ватанам ҳама вақт ба пеш. одамое ки духтардор барои кунетон ҳазор шукр кунетон.